Ше, чӣ шидаму аму мега нависонда пишмон. Эй, хай ҳалаш мекунем, о хабар. Шарта ҳамҷо мара хуш кунӣ, брат, туғриш ку охи. Чо кайши додар? Кия? Очама. Ҳайрон мешавам. Пеши мо омадӣ, бикиш телефонато наёр, братан. Кудаки чӣ то химон телефон тан? О кия? Модара. Чо ёфтени кудака шумо? Алло, оча. Оча, ман чанд бор гуфтум, вақте ҳамин дар пеш ҷуром занг наза охи. О, ман миём охи, ман кӯдак нестам ку. Молодец, красавчик. Ягн? Мара даста. Ин ҳами шаки қин шудеса вай. Кия маҷон? Ки буд? Телефон баъд киштӣ. Ба ки ба киштӣ? Охи вақте дар пеши мо. Ту беақли чӣ? Модар, ту зебогии шухона нигоҳ кун. Ту ба телефона мекушида. Чаҷон. Гум шав, беақл. Поли мирғ. Баги занг биза, чӣ мек, бахшиш, модарҷон.